дастаи мунтахаби Тоҷикистон таҳти роҳбарии мутахассиси гурҷӣ Гела Шакиладзе ҷиҳати анҷоми бозии даври сеюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи ҷи муқобили тими миллии Арабистони Саудӣ вориди шаҳри Риёз шуд. қабл аз ин якачини Тоҷикистон дар шаҳри Давҳа ба машғулиятҳои дастаҷамона фаро гирифта шуда буд. Сармураббии нав мутахассиси гурҷӣ Гела Шакиладзе ба ҳайати мунтахаб 25 бозигар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 10 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлаварро даъват кардааст, ки аз ин шумора 23 нафар ба дархости ниҳоӣ шомил хоҳанд шуд. Шаҳром Самиев ва Руслан Хайлоев, ки дар ҷамъомади таълимӣ ҳузур надоштанд, ҳам акнун дар шаҳри Риёз ба сафи мунтахаб мепайванданд. қобили зикр аст, ки бозии интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 миёни якачинҳои Арабистони Саудӣ ва Тоҷикистон 21 март дар варзишгоҳи донишгоҳи Шоҳ Сауд баргузор шуда, соати 23:59 ба вақти душанбе оғоз мешавад.